ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои муҳтарам, балечикои канали Саудо ТВ, нафароне ки дурай ватан ҳастед, нафароне ки ҳаррӯза моро ба хотири харид кардани хона, замин, квартира тамошо мекунед. Имрӯз 11 октябри соли 2025 сол навори хонаҳо, заминҳо ва квартираҳо дар канали Саудо ТВ пешкаштон мешавад. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, ҳамин чизе ки барои реклама бошад дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед, дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somontaj, хулоса дар ҳамаи сайтҳо рекламагузорӣ карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда фурӯхта метем. дар видео яктаги лайкотона бимонед, дар ҳамин канали Саудо ТВ подписатсия кунед, подписатсия. хулоса аз тамоми гӯшаву канали Туркистон хона, замин рӯӣ мекунанд, реклама мекунем бачаҳо. лайкора монед, подписатсияро фаромӯш накунед, видеорамо сар мекунем бачаҳои азиз. нафароне ки аз YouTube наворҳои Саудо ТВ-ра тамошо карда натонистасен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузаред. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад, хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москваский област кор мекунед, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол боиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳои азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Торикистон бачаҳои азиз. бор бурда мешавад. душанбе, ваҳдат, ҳисор, кӯлоб, файзобод, бохтар, шаҳри туз, регар, фархор, московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. ана яка мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, ман да кредит хона дар Кӯрай аз душанбе 1 ё 2 сотиқ заминам боша мешавад. хонаҳай, заминай боша 1 ё 2 сотиқ замин боша мешавад. ҳозираша мега 60 000 сомон дорум ҷамъ кардагӣ дар дастам, мондагиша ҳар моҳа супоридан мегирам. чӣ ҳуҷҷат, чӣ маълумот дар Кӯрай, ҳамаша ҳамин шахсият шумода пешниҳод мекунад. ҳамиқа ки мега як бора сум ҷамъ намешавад. 60 000 дорум, мондагиша моҳона месонад. одамое ки айни душанбе 1 ё 2 сотиқ замин дорен, маромад занг занед. мегузарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигим равон кардан ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чортепа, деҳаи Шайнаки Чанорда қарор дорад. дӯстони азиз, масоҳати 3 сотиқ замин дорои 7 хона. тамошо кунед, дорои 7 дар хона, 3 сотиқ замин. хонаҳо хуб 3.6 ба 4.70, 4 хонаи дига 3.6 ба 4 ба 7.50, меҳмонхона 3.6 ба 3.60, дуташ 2.5 ба 7.5, подвал дора, вана ҳастай дар дарунай, дар берун ҳоҷатхона, оғил дорам, дегдонхона ҳастай, обсвет ҳастай. савдо мешавад бо нархи 600 000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, занг зад пурсон шед. 600 000 сомон аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир метавонед муроҷиат бикунед. ҳуҷҷатош дар номи харидор када метем мега. кадумитон мехарен? варианти зур бачаҳо. 3 сотиқай 7 дар хона дора. шароитҳои хуби замонавӣ барои зиндагии шоҳона. аз думи канали мо муроҷиат карда метавонед. лайкора монед дӯстон, подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед. одамое ки наворҳои моро аз YouTube тамошо карда наметавонед, чӣ видеое ки дар YouTube, TikTok, Instagram мегузорем, дар ҳамин Telegram канал ки силкаш дар таги комментария мондагиай дуромад тамошо кунед. оиди хона ҳамроҳи ака соҳибхона масъя кунед. мегузарем ба дуюмин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. талаботи замин гарани бисёрай бо рӯи кадан мегиранд. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Калхозобод, водии Вахш, кӯчаи 50-солагӣ, дорои 6 сотиқ замин, як хоб
нарша 100,000 сомон меган. муомила дора. ватсапшона мегзорам. аз номи мо ба дили пир метонен муроҷиат бикунед. анами замин срочна фурӯши ноҳияи калғозобод, водии вахш, кӯчаи 50 солагӣ. 6 сотиқ замини фурӯшӣ, 100,000 сомонӣ арзиш. занг за аз номи канали мо салом бирасонед бача азиз. лайкҳоро монед, подписатсия кунед, фикротона комментария кунед бачаҳо. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи ёвони бостонӣ, ҷамоати Даҳана, доми 3 ошёна, хона дар 1 ошёна, духонага масоҳати 70 квадратни метр. нархша бинед, нархша бениҳоят нархи зурда. мега ов свет дорем. ду хона 70 квадрат масоҳат дора, 170,000 сомонӣ нарх дора, ки барои харидорое ки аз канали Саудо ТВ мебирояд бо арзон карда мешавад. ҳозирашда 70 квадрат 170,000 сомонӣ. ватсапшонда аз номи Саудо ТВ метонен занг бизанем бача азиз. баъдан дӯстон дар таги комментария қайд карда монед аз куҷо чанд сотиқ чанд квадрат хона замин дар кора нависен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Фирдавсӣ деҳаи Навканда қарор дорад. пеши мактаби навда хона қарор дорад. лаби роҳаи дӯстон, чӣ хел ҷош зур. лаби роҳ 340,000 сум нарх. 4 дар хона, 4 сотиқ замин масоҳат дорад. ремонт нав кардагӣ дар деҳаи Навкан қарор дорад бача азиз. ремонт нав кардагӣ, 4ҳуҷрагӣ баня дорад. баня дарунӣ, қассаи ремонт кардагӣ. фақат як дарвоза мечаспонед халос. чакдону ҳоҷатхона лозимай. об ба қарибӣ ба даруни ҳавлӣ кашида мешавад. ремонтоша нав кардан дараҷаи олӣ. 340та аз номи канали мо занг занед, бо арзонтон мекунам бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ равонкардагӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзонак равон кардан ки дар шаҳри ҳисори бостонӣ, уртабуз, деҳаи уртабуз, ганҷрезда қарор дорад. дорои 2 дар хона, 4 тараф маҳкам, 3.5 сотиқ замин масоҳат дорад. 210,000 арзиш дорад. ватсап дастӣ мегзорам аз номи канали мо ба дили пир муроҷиат карда метавонед. шароитҳои беҳтарин барои зиндагӣ кардан. 3.5 сотиқа, духонага, гирду атроф маҳкам. ватсап дастӣ рақамошак гузоштем. нашоти нарх мега 210 та гуфтем, бо арзонаш мекунем. муомила дора. калидор баня дора, об свет дора. наздикишта мактаб дора, аптека дора. ҳуҷҷат ҳама ҳастай 100%. ҳай одамои серьёзни фақат муроҷиат карда метавонем. ина марҳамат аз номи мо пряма ҳамроҳи соҳибхона мастия кунед. инак мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зираки, деҳаи ин Киведида қарор дорад. чӣ хел мебинед ҳамин ҳолат. 4 дар хона ки масоҳати 6 сотиқ замина ташкил метиҳад. савдо карда мешавад срочна. 2 рақам равон кардан мегзорем дар рӯи экрантон. боз маълумоти бештар мегирен. баня дар дарунашон мега. комнатаҳо 6 ба 3, 2 таш
خب 3 به 3 یک تاش 7.50 به 3. خب گیردش محکم کردگی بیرون سمن بلوک درون کیرپیچ پلاوینادا مقصد در نزدیکی مکتب مگزین هسته اب سوید هسته سودا می شود 210,000 سومانی. زنگ زده دوستان معلوماتی پیشش بگیرید. میگذاریم به هفتمین پینابلوک‌های روان کردگی. شما که زمین خریدیم بیتون ریختیم بعدا شما در چی در کار میشوه؟ پینابلوک در کار میشوه که در زمستان گرم میشوه و در تابستان خنک. پژالسا بهترین واریانت. پینابلوک های فروشی است که 500 دانه حاضر رشته. آدرس ناحیه دوستی پیشینه جیلیکول رزمیرسون 60 30 و 20 بچه عزیز. نرخ یک دانه 22 سومانی. واتساپ شون مراجعه بکنید باز معلوماتی ایلواگیش بگیرید. یعنی که با دستافکه های بی دستافکه های یعنی که کدام نمودی واریانت در کورای اکاقتی چخ کنین. پینابلوک های خیلی سختن. خب سبکم برای خانه کردن به نهایت واریانت زور. خودم لیشنی در همه خانه که مثال پینابلوک های زندگی کردم. باور کنین بچه وقتی روز گرمای داخل خانه میشین خیلی گرینی سلقی نکیده. خب بود هوای بیرونه در نمیداره مقصد خنکی را گرمی را خلاصه شرایط های بهترین مهیاتون میکنه. میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی روان کردن که در شهر وحدت پشتی هیکل مادرجان در سوکلنی اتاج قرار داره. یعنی که در سوکلنی اتاج قرار داره بچه عزیز. دو خانگاه 56 کوادرات متر بچه عزیز. این خیلی واریانت ها بچه ها کمه. خیلی واریانت کمه. دو خانگاه 56 کوادرات خیلی نرختی. خب خانه ها میگه بورکیرپیچ پخته پیرگروکه کردگیان. بلندی خانه ها 3 متره. خیلی بلنده زور. اب سوید دورا کانالیزاسیون شهری خطی پیوست کردگی هسته. اخپاس بر دورا همی 56 کوادرات حالتی کروکه 170,000 میگه. اینا مرحمت زنگ زد پرسید شما چه عزیز. دوستان میگذاریم به نهمین کوارتیرای فروشی. خانه فروشی است که دارای 3 حجره مساحتی 8 سوتیق زمین در ناحیه دنغره جماعت اسمت شریف دهه درخشان قرار دارند. جار بلاق میگن ناحیه دنغره 200,000 سوم نرخش ریمونتاژ فسانخش رو کردگی سودای ساز دارند. پیشی مکتب مسجد اونگاهی طبی سروشنا 200 تا کم و بیش معامله داره. در واتساپ شان مراجعه کرده میتونین. 3 حجره ریمونتاژ دیده سن خیلی کدام حالت اخشراق ریمون کردگی 8 توتیق هم کم نیست. جماعت اسمت شریف هم قدر مقصد جوش بعد نیست بچه عزیز. شرایط بهترین داره. پیشتا مکتبی نو کردن در لبی روحی کلان. زنگ زد دوستان معلوماتی بیشترش بگیرید. دوستان میگذاریم به دهمین خانه فروشی نزدی حولگی. خانه فروشی نزدی حولگی در شهر نورگ. بچه کوی نورگ همجا هستن تماشا میکنه. کس همجا باشه یک کامنتر کنین که اگر صفاتون خیلی بسیار باشه خدا خواهد با نوارو را از نورگ زیادتر بکنیم بچه جدد میکنیم. شهر نورگ خب 6 سوتیق دارای 4 حجره قبیل نوی شهر نورگ بوده است. 145,000 نرخ بوده است. سودای سوز داره با خانه نزدی حولگی. اوغیل هم داره برای مال هول کردن. دگدان خانه داره همروش دگدان خانه اوغیل. خب حجت خانه خیلی بوجو هست. 145,000 نرخش سودای سوز داره. 6 سوتیقه دارای 4 حجره. مرحمت دوستان زنگ زدن معلوماتی پیشش بگیرید. اینک میگذاریم به 11مین خانه فروشی نزدی حولگی.
دوستان خانه نزدی حولگی است که مساحت 4 سوتیق زمین دارای 3 حجره، ремонтҳои хушрӯи фасони замонавӣ кардагӣ, ҷош ҷои ободай. хоб дар ноҳияи Фархор, кӯчаи Умари Хайём, 245,000 нарх, дарвозаи Хайтек, ремонтҳош ҳамин ҳолат, 245,000 сомонӣ. фурӯши райони Фархорда қарор дорад, кӯчаи Умари Хайём. маълумоти бештар тариқи рақамҳои дасти ахираш 7700 да метавонед дӯстон муроҷиат кунед. бачаҳо ҳамакаса лайкотона гузорен, фикротона комментария кунед. Саудо ТВ чизе ки қабул мекуна ҳамаша эълонтон мекуна. бачаҳо азиз, ин видеоҳое ки мисол мебинед не толка дар ютубае, дар тикток, инстаграм, телеграм, сомондеҷа ҳама ҷо мемонад. бачаҳо азиз, мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлегӣ дар шаҳри Душанбе, 4 сутихай, як хонагаҳай, 190,000 сомон нархай. хит кардем, 4 сутих замин дора, як хона, 190,000 дар шаҳри Душанбе дар Девдара қарор дора. бачаҳо азиз, дар маҳаллаи Девдара қарор дора. хуб, аз роҳи Калон тақрибан 1.5 километр роҳ масофа дора болотарай. хуб, таксиҳо ҳастанд, обсвет ҳастай, документҳо 100%, аз ҷумла қарор, сертификат, ино камбуд надорад. дӯстон азиз, савдо мешавад 190,000. ватсап шонда, занг зада муроҷиат бикунед, маълумоти бештарша метавонед дӯстон бигиред. худтон мегзарем ба 13-ҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як хонага масоҳати 50 квадрат, бачаҳо дар 11-ум этажай, гардиши Ленинград, деҳаи Косибон, лаби дарёчаи Элок, Душанбеда қарор дорад. нархи зур, варианти беҳтарин, бачаҳо хеле нархҳо кам аёқӣ, 190,000 сомон. аз номи канали мо ба дили пир муроҷиат карда метавонед. бачаҳо азиз, 11-ум этаж, як хонага 50 квадрат метр. дом масалан мегӯяд 14 этажа хона дар 11-ум этаж қарор дорад. хуб, варианти духонаga ҳам дора. хулоса якчанд вариантҳо ҳастаи, шояд вариантҳои кредит ҳам боша. бачаҳо азиз, ҳамин якада вақте занг зарем мегӯяд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. об светш доимиай, мактаб ҳастай, масҷид ҳастай, дорои ду талифти замонавиай. хулоса 50 квадрат, 190,000. занг зад писем. мегзарем ба 14-ҳамин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар 3-ум этаж, 48 квадрат метр, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар шаҳри Душанбе, дар Мардон қарор дорад. нарха бинен 549,000 сомон нархаш. калсавои Мардон аст ку бачаҳо, ҳамун ҷай. Борбад 13, навастройка. хуб, дар 3-ум этаж қарор дорад. техпаспорт ҳастай, мақсад 48 квадрат техпаспорт дора. конкретни харидор занг зарен, ҳамроҳи соҳибхона ватсапшон 5575 ахиршай 549,000. якчи нимчи арзон метавонанд карда. бачаҳо занг зад пурсон шавед. духонага 48 квадрат. дӯстон, мегзарем ба 15-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як хонага квартира масоҳати 46 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. срочна фурӯшӣ 46 квадрата, 520,000 мега, бо ремонти замонавӣ, фасони хушрӯ кардагӣ. занг за маълумоти бештарша бинед. территория 100 микрорайон, отоплениё ҳаста мега. хуб, фақат одамои серьёзни дар рақамҳои ватсап занг за муроҷиат кунед. навор тамом шуд. лайкҳоро монед, подписатсия кунед. бачаҳо фикротон комментария кунед. баъдан барои қабули реклама рақамҳоро мегзорам. хонаҳай, заминаи, квартираҳай, чизе ки боша роҳӣ кунед. дар якчанд сайтҳои ютубӣ, дар тикток, инстаграм, телеграм, сомонтеҷи ва дигар сайтҳо бо сторисода мегзорем. хулоса дар ватсап ба дили пир муроҷиат карда мекунед. зинда бошед инсон то наворои баъдина.